قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар мешавад. инанам хеле покупка. имрӯз қати шавҳарам рафтем магазин. шавҳарам барвақттар имрӯз ай кор биромадам. мара занг задан ки занак биё ба шаҳра. ана ман рафтам, дукаса рафтем харид кардем. то ман омаданам пеши шавҳарам я линги гӯспанд гирифтяну рӯғанаш баъд даиҷа боша я 5 кило зиёдтар гӯшт гирифтян. мара гуфтанд ки ҳамин 4 рӯзе ки мада выходнояй дига мара ғам нате, магазин бирем, иҷа бирем. ана ман ягон ҷо намебурам, фақат мада мепази, ман мехӯрам. рафтем қати шавҳарам дукаса хела хариди бисёр кардем. ана гуфтам ба такси бирем, не гуфтанд мо дукасем. ана дутаи сумкара вардоштем, рюкзакора пур кардему автобус қати омадем. И харидҳои мо ай чанд магазинай. ана иқарак ай светофор, иқа ай ашан, ай магнит, баъд иош ай ҷои гӯштфурӯшакое ки ман дар шумо видео кардаги будам ай ҳамуҷа ҳай. хулас рӯзи дроз ману шавҳарам дар магазин будем имрӯз. ана имрӯз дар светофор дидам ки дӯстони азиз як нондозаки нав омадай. ана беҳад нағз мада маъқул шид май даҳакай барои ҳами ду касак зур. ана беҳад мада маъқул шид. шавҳар ма гуфтам биен ай ҳами ята гирифтатиен. рости аввал изо кашидаму хай бо гуфтам. гуфтанд ки майлаш биё занак мегирам. я хайрият сухани мара не нагуфта гирифта додан. дар хона қариб 1 кило зиёдтар сев доштем. бо шавҳарам як гала харидян сирх, ана бо сабзако гирифтян, бо даиҷа боша ман банан гирифтам барои торт. ана мехоҳам як торти осона қати шумо тайёр кунам дар каналам. ана даиҷа боша мандарин, камтар анор 4 та барои хидмат гирифтам. хирмо килош 29 рубл будааст гирифтем. бозе агар мазаш соз боша агар шавҳарам гуфтам пага саҳар мерам бисёртар меёрам сахтакоша меиста худаш мепаза. чихеле ки ман бо дар хона шида занаки тамбал шидам. ана нонпазӣ дар хушум наметия. барои ҳамин шавҳар ма гуфтам ҳамин 4 рӯза нонтона гирен. як гала батон гирифтем, бо даиҷа бошад 2 та хелеби сиёҳ гирифтем. баъд 4 пачка сахарни пудра гирифтам барое ки дар иҷа пеши хонамо да магнитай дар иҷа ман наёфтам сахарни пудра. ва чанд вақта ман какао мекофтам, нави нав ашанда ёфтам. ва як чайка тухм барои пухтупаз. ва як сатилча сметана барои торт гирифтам. ана дар иҷа боша бо ангур. 2 та капуст гирифтам. як тиша шавҳарам гуфтанд ки сабзича қати салат кун. як таша ман борш каданем. дар иҷа боша 2 та кукуруза гирифтам. як та збушони молоко гирифтам. ва дар иҷа банкаи 3 литра да бодрин гирифтам. 175 рубл будааст. ва як та колаи калон гирифтем барои хидмона. баъд дар иҷа бо чӣ армянский лаваш ман беҳад нағз мебинам. ана лаваш гирифтем. бо дар иҷа як сири калон гирифтам. ва чизи асосие ки мада дар кор буд и пряник буд. ва дар иҷа бо шавҳарам ба худшона печин як коробка гирифтам. и буд дӯстони азиз хариди имрӯзаи мо. ҳози ман ҳамаша ҷобаҷо мекунам. аз пайи кору борон мешам. дар иҷа ман мехоҳам як торти бев випечка тайёр кунам. барои мо чӣ дар кор аст? барои мо пряник. ина пряникҳоро ман хеле реза кардам. ва банан дар иҷа 4 та ҳай. агар нараса хай бо дорум бо қуш мекунам. ана бо дар иҷа ина 2 кунҷак қиша гирифтам. ҳозир иёра крошка мекунам. баъд як сатилча сметана. баъд як пачка сахарни пудра якҷоя мекунем.
ина ман даиҷаира тайёр кардам. ҳозир мебарам 5 соат 6 соат дар холодильник мемонам. ина иша крошка карда мондам барои рӯш. ана бо дар давоми видео тайёр шидани торта нишон медиҳам. ина дӯстони азиз, торти манам тайёр шид. як 5 соат зиёд дар холодильник мондамаш. акнун ози ира чапа мекунем. ина чапаш кардам. ина дар инҷа боша торта ки мо тайёр шид. ҳозир мебурем, мечашем. деҷа мо ҳозир қати шавҳарам хӯроки шом мехӯрем. ана аз гӯшти гӯспанд камтарак хомшӯрбо кардам. ана ман хомшӯрбо намехӯрам. вақти урзуқ пухтанда беҳад урзуқа нағз мебинам. беҳад бисёр хӯрдам. ана камтарак торт хӯрдам, сер кардам. хай ман кола мехӯрам. тамом, дига ҳечи не. ана шавҳари мада иштиёи таом касе хӯрда иста боша, шумодам ҳамчунин. дӯстони азиз, дар инҷа боша ман видеои имрӯзама ба охир мерасонам. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошем. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. la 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 la